агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғд семинари омӯзишӣ ташкил намуд. Он бо иштироки роҳбарони сохторҳои раёсати тандурустии вилояти Соғд доир гардид. Субҳи имрӯз сани 6 декабр дар толори беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хоҷанд мулоқоти кормандони раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғд бо роҳбарону сардухтурони соҳаи тандурустӣ баргузор карда шуд. Мақсади он баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионӣ мебошад. ҳарчанд ҷомеаи ҷаҳонӣ муқобили ин зуҳурот пайваста муборизаро барои монда истода бошад ҳам вале то ба ҳол ягон мамолики дунё муяссар нагардид ки коррупсияро решакан намояд. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчун узви комилҳуқуқи муносибатҳои байналмилалӣ аз хатари ин зуҳурот огоҳ буда ҳанӯз аз рӯзҳои аввали ноил гардидан ва истиқлолияти давлатӣ дар мубориза бо коррупсия дар меҳвари сиёсии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. амалии татбиқи сиёсати давлатии зидди коррупсионӣ солҳои охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз он шаҳодат медиҳад ки гарчанде дар самти муқоимат ба коррупсия баъзе мукаммали меъёрӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифта фаъолияти мақоми махсус гардонидашудаи мубориза бо коррупсия барои монда шуда бошад ҳам ба даст овардани натиҷаҳои боз ҳам беҳтаро мо дар муборизаи дастаҷамъонаи ҳар як узви ҷомеа ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебинем. дар ин мулоқот ки семинари омӯзиширо фаро гирифт 4 маъруза мавриди таҳлил қарор дода шуд. кормандони раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия дар вилояти Соғд дар мавзӯъҳои пешгирии ин зуҳуроти номатлуби молиявӣ ва стратегияи давлатии муқоимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2030 ҳарф зада маълумоти муфассалро пешниҳод намуданд. нозирони шӯъбаи муқоимат бо коррупсия мегӯянд яке аз мақсади чорабинӣ ин баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионӣ дар соҳаи тандурустӣ бошад. дигар ин таҷлили бошукӯҳи рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди коррупсия аст. мақсад аз баргузории ин семинари омӯзишӣ фаҳмондадиҳии моҳият ва муҳтавои санадҳои меъёрии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқоимат ба коррупсия бо мақсади дар амал ҷорӣ кардани сиёсати зидди коррупсионии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда шуда дар ин раванд дар семинари омӯзиши мазкур маърифати зидди коррупсионии кормандони соҳаи тиб баланд бардошта шуд. ҳамзамон хотирнишонӣ ҷоиз аст ки чорабинии мазкур бахшида ба рӯзи байналмилалии мубориза ба коррупсия ки ҳамасола 9 декабр таҷлил карда мешавад дар ҳамин замина роҳандозӣ шуда чорабинии болозикр айни ҳол дар беморхонаи рақами 1 шаҳри Хуҷанд баргузор карда шуд. стратегияи давлатии муқоимат бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2030 дигар бора ба тавсиб расид. он бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз санаи 3 августи соли 2021 таҳти рақами 22 тасдиқ гардид. мақсад ва вазифаи асосии стратегия ин баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионӣ байни аҳолӣ ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бартараф намудани сабабу шароитҳои ба коррупсия мусоидаткунанда аст. дар маҷмӯъ ҳадафи асосӣ ин паст намудани шиддати коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки он яке аз мавзӯъҳои асосии семинари омӯзишӣ буд. дар ҳақиқат аз рӯзҳои аввалӣ ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ масъалаи муқоимат ба коррупсия дар меҳвари сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта бартараф ва коҳиш бурдани шиддати коррупсияро дар ҳар баромаду мулоқоти худ махсусан қайд менамоянд ва муқоимати дастаҷамъонаро ба ин падидаи номатлуб мунтазам таъкид медорад. дар партави ин сиёсат ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муқоимат ба коррупсия мунтазам чораҳои мақсаднок роҳандозӣ намуда барои ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ заминаи ташкилии ҳуқуқиро муҳайё кардааст ва минбар низ вобаста ба рушди босурати муносибатҳои нав ин иқдом идома дода мешавад.
семинари омӯзишӣ ба муносибати рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди коррупсия бахшида шуд ки он ҳамасола санаи 9 декабр баргузор мегардад. таҷлили ин рӯз дар асоси конвенсияи байналмилалии созмони милали муттаҳид зидди коррупсия сарчашма мегирад, зеро санаи 9 декабри соли 2003 дар Мексика конференсияи сиёсӣ дар сатҳи баланд оид ба ҳамроҳшавӣ ба ин конвенсия ҳамоиш баргузор гардид. аз он пас ҳамасола 9 декабр ин рӯз таҷлил карда мешавад. мақсад аз таҷлили он паст намудани шиддати ҷиноятҳои коррупсионӣ аст. дар муассисаи зерсохтори мо камбудиҳо ҳаст, нест, не мана чанд муддат пештар тамоми муассисаҳои соҳаи тандурустӣ аз санҷишҳо гузаронда шуда буданд. дар он ҷо ҳам камбудиҳо дида шуд. хайр ислоҳ кардан накун, кори намешудаи нест, монда имкониятонро ҳай пешгирӣ карда мешавад ҳар як ин кора. ман боварӣ дорам ки баҳс аст имрӯза семинар машварат бо ҳар як роҳбаре ки ҳамин толорба нишастааст дар хулосаи худашро мебарорад. бояд қайд кард ки семинари омӯзишӣ таҳти унвони муқовимат бо коррупсия кафили рушди соҳаи тандурустӣ ташкил ва баргузор карда шуд. он наздик 2 соат давом карда барои баланд кардани дониши зидди коррупсионии кормандони соҳаи тандурустӣ мусоидат намуд. гузориши мафтуншкур ва наимҷон аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.